Салом алейкум дӯстон азиз, хуш омадед ба канали мо Мега Бозор. Имрӯз 4 июл 2020 сол мо қарор дорем Молбозор Қирилик Шанбе бозор. Имрӯз барои шумо нарх навои гӯсбандҳо, баррачаҳо ва бузора навор гирифта ба шумо пешкаш мекунам. Дӯстон азиз, ягон чизи фурӯшӣ дошта бошем, ба мо рой кунед. Номер дар рӯи экран. Дар канал реклама ройгон аст. Видео маъқул бошад лайк монед, дар канал меҳмон бошад обуна шавед. Марҳамат, мо шумо якҷоя рафтаем. Мега Бозор. Лучший обзор. 800 сомон савдо шудааст. Баррача 800 сом гирифтааст. Olingan bular. Ина инҷа ҳамаш як нарх 1100 сомӣ. 1100 сомӣ бо арзон мешудааст. Муомила дошта 1100 сомонӣ мегӯяд. Баррачаҳои нағз 1400 сомон бо арзон мешудааст. Муомилаш дошта арзон мешудааст 1400 мегӯяд. Neçi mirasın? Ey ya. Neçi miray? Ана инҷа сар мешудааст 1250 то 1600 сомон. 1250 сар мешудааст то 1600 сомон. Гӯсфандои нағз. İçimni özüm beraman deydi. İçimni özüm beraman deydi. Ана якта савдо шуд 1300 сом. O'zicha bor, menga yoqqandi-da. Baraka 1300 savdo шуд. Mana o'zi Sherzod. Oho. Sezda. Ана бузи калон 1200 сом мега, бозор 920 сомон нарх карда. Ана соҳибаш мега мешудагиш 1000 сом ровно. 1000 сом мешавад. Так 1000 сом будааст. Ана иҷода гӯсфандои калон нарх 2000 сомонӣ. Бо арзон мешудааст. Гӯсфандои калон 2000 сомонӣ мега. Бо гӯсфандои калон 1500 сомон мегӯянд. 1500. Ана гӯсфанди калон 3000 сомон. Бозор 2600 сом нарх кардааст. Ина бо савдо дора живой вес 29 сомону 50 дирамӣ. Гӯсфанди хеле калон. Живой вес 29 сомону 50 дирамӣ нарх кардааст. Бозор 2600 сом нарх кардааст. 3000 сомон мегӯянд. Ана инҷа сар мешудааст 1300 то 1500 сомон. Ана инҷа сар мешудааст 1100 сом, 1200 сом, 1250 сом будааст. Ана иҷада гӯсфандои калон 2000 сомонӣ мега, бозор 1600 1700 сомонӣ нарх кардааст. Бо якта соғлуқ савдо шудааст 1200 сум. 1200 сум савдо шудааст. Ина иҷада бо 1100 сумӣ бо арзон мешудааст. Савдо мешудааст 1100 сомонӣ мегӯянд. Ана дута барача савдо шудааст 1000 сомонӣ, якчоя 2000 сомон. Барачаи нав. Иҷада 1100 сума будааст. Ҳамаш як нарх 1100 сумӣ. Иҷада 1100 сум сар мешудааст то 1200 сума. Яъне ҳам қариб як нарх будааст 1100 сума 1200 сума. Дӯстони азиз, иҷада я 20 дона бардачаҳо 1050 сомонӣ. Ҳамаш як нарх будааст. Оптови сена мега 1050 сомонӣ. Айниқса сар мешудааст то 1400 сума. Гӯсфандои нав. Савдо шудааст гӯсфанди калон 1400 сум. 1400 савдо шудааст. Дута гӯсфанд харобак 1000 сомонӣ мега, бозор 850 сомонӣ нарх кардааст. Ҳардуш қучқор. Ана инаш 1000 сум мега, бозор 800 сум нарх кардааст. Баррача 1000 сомон мега, бозор 800 сум кардааст. Ана 2000 сомон мега, гӯсфанди калон 1800 сум бозор нарх кардааст, надодааст. Сета баррача инаш 850 сум. Ина майдош 650 сомонӣ. 650 майдоша мега, калонша 850. Бо якта баррача 700 сомон. Баррача ина 700 сомон. На бо якта баррача 850 сум. И буз чанд сум? 500? Буз 500 сомон будааст. Дута баррача савдо шудааст 1200 сумӣ. На бо як дута баррача 1100 сумӣ мегӯянд. Баррача ин аст 1100 сомонӣ. Бозор бурон нарх кило? Ина 700 сомон. 700 сомон баррача. Иноша 800 сомонӣ мегӯянд. 800 сомонӣ мега иноша. Баррача бозор 680 сомонӣ нарх кардааст, надодааст.